ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо намхе курткои хушрува, курткои балону виранишон тиём и блестящие мода даян дар роз қариб то зонура меистан. сифатошон беҳад нағзай 450 сомонай. шахсан ирама алакай худам як сол истифода бурдагим, медонам ки сифаташ хубай. дарҷа се расветка дора: сиёҳ, коричневый ва серый. Анамҷа се намудай. То размери 52 доранд. бинед чӣ қадр хушрӯ, кисош аз ду тараф калон калон. баъд бо ҳастаи амхе ҷинсои начосдор. ана ин намудош беначосан. ози начосдорам нишон метиҳам то охири видеора бинед. капшондоро ҳар хелай 170 сомонӣ, баданавай ҳастай 200 сомонӣ, нигиндорое ки дар боло кабуд ва сери ва ё без размерниян стандарт то размери ами 48 тақрибан мешава. инчунин аст костюмчои джинс беустинако 150 сомонӣ, 170 сомонӣ. баданаи костюма мехом нишон тиём. ана ин курткача гӯе мира джинсовка, дарунуш ҳамхе мех дора, ғав сакакай. намарҳамат бинед чӣ хушрӯ. ранги серияй то размери 52 мешава. нархи 370 сомон. агар дар кор бошад шумо метавонед биёед корвон. пешина 7 дарвоза, ҳозира 11 даромадгоҳ навистагиай. 5 рият буд ба фикрам. бо биёед хитон як бор бинед. иҷада бо ҳастай курткао ина ин намудо 200 сомон, 250 сомон амхе. ана қисми болош боша ҳамун 450 сомонае ҳаст. инчунин амхе безрукавкои бе остин дарозак то размери 52-54 мешава. ино дӯстони азиз нархшон, нархи донаш 220 сомонай. инҷа бо ҳаст ҳар хела киртаву абайҳо насиб карда боша бо ма омада анами киртаву абайҳоша ҷудогона видео мекунам. чӣ хеле ки медонед имрӯз рӯзи саиди ҷумъаяй. муборак бошад барои шумо. имрӯз бозори корвон кор намекард. ин видеора ман як рӯз пеш ки ба навор гирифтагӣ будам. ҳози амхе монтаж карда пешниҳоди шумо карда истодам. марҳамат, агар аз анамин намуд курткао дар кор боша шумо нависед. ғавсакай хушрувай об намедроя мисол сифаташ аҷоиботай. на и блестящие чӣ хеле гуфтам ози мода даян. метавонед ки харидорӣ кунед. вайш стилиш оверсайзай. вай плечкош камакак спушени меиста. хулоса беҳтарин рангҳо дора. агар ки мисолам хеле рангҳо дар кор бошад она мо метавонем ки ҳаминора шумода доставка кунем. доставкаи мо ба русия ҳастай, дар дохили тоҷикистон низ ҳастай. бисёр вақт мепурсанд. дар ҳар видео ма мегӯем ки мо доставка дорем ва боз ҳам такрор мекунем ки мо доставкамон ҳам дар дохили тоҷикистонай ва ҳам берун аз он, яъне ки дар русия ҳамаи шаҳрҳошда равон мекунем тавассути почта ки бор аз 3 ҳафта то 1 моҳа рафта мерасад. дӯстони азиз, ҳамин ҷинсои мехдора беҳад ихтарако пурсида будан. рости гап кабутоша наёфтам. ҳамин сериш будай барои авай ба навор гирифта гуфтам бар ҳар ҳол шумода нишон тиём, барое ки бисёр ихтарако хоҳиш карда будан. бинед марҳамат тамошо кунед. кадомеш ки дар кор бошад дар ватсапи ман нависед ё ин ки голос равон кунед. албатта ман шумода ҷавоб метиҳам.